Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Нафароне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман обуна шавед, лайк менен дӯстон. Дар номерҳои поёнбудаи мо муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама кӯмак мерафонем. Хонаи фурӯшӣ доред ё ки мағоза, дар номерҳои поёнбуда муроҷиат кунед, кӯмак мерафонем. Айни ҳол дӯстони азиз, мо қарор дорем дар шоҳроҳи тарафи Ваҳдат аст дӯстон. Ин тараф бошад тарафи Файзобод, шаҳри Ваҳдат, деҳаи Чаман, маркази савдо аст дӯстон. Пеши Фарел хонаи фурӯшӣ ана ҳамин кӯча медароем дӯстон. То охира меравем. Хонаи фурӯшӣ 5 километр аз ана ҳамин ҷо, аз Заргари Пемка мегӯям дӯстон. Ҳамин тарафа Заргари Пемка 5 километр то даруни хона аст дӯстон. Хонаи фурӯшӣ 3.5 сотиқ замин, 6 дар хона, 2 то санузел, 330 квадрат аст дӯстон. Мактаби 137, масҷид дар назди хона ҳаст. Аз чораҳаи светофори раҳи Ваҳдат аст дӯстон. Пеши бозорча аз анамҷо таксо то даруни хона, даруни хонаро меравам. 10 километр хоб меравам бар сӯи хона. хоб дӯстони азиз, роҳе ки мебинем аз ана ҳамин тараф омадем. Ростаки хонаи фурӯшӣ ана ҳамин хона аст дӯстон. Аз ин тараф ҳам роҳ дорад. Аз ин тараф роҳи Қузбегӣ, Заргари меомадагӣ аст дӯстон. Аз ин тараф бошад роҳи Каберобод. Аз ин тараф дӯстон. Хонаи фурӯшӣ ана ҳамин аст. Битони дарвозааш ҳаст дӯстон. Рӯ парои хона мебинем ки як канал аст дӯстон, як канали меомадагӣ, об. Инҷо як ҷои кат. Инҷо рӯзҳои наздик асфалт мешавад дӯстон. Карда омадисан аз тарафи боло. Мактаби 137, масҷид дар наздикии анамин хона, 5 километр роҳ то анамин пеши дарвоза дӯстон. Хоб, бисмиллаҳи роҳмони раҳим медароем ба даруни хона. хоб, мебинем дӯстон, хона 2 ошёна аст плюс подвал полностью 3 ошёна гап мезанем. 3 ошёна. Аз тарафи дасти чап сари роҳ да дӯстон ҷои ҳоҷатхона ва ҷои ҳаммом аст. Ба навор намегирем. ҳозиражда дар ин хона ягон кас зиндагӣ намекунад. Чизи чора бисёр мондагианд, ҳезум, аловӣ. Аз тарафи дасти рост мебинем дӯстон як ҷои алобхона кардагианд ва як агароти калон дарахтҳои мевадиҳанда. Об, свет доимӣ аст дӯстон. Септик, замин ҳамвор. хона ба кирпичи сурх бардошта шудааст дӯстон. Аз ин тараф мебинем як подвал роҳ дорад дӯстон. Аз тарафи даруни бинорам роҳ ба сӯи подвал дорад. Подвалша ба навор намегирем дӯстон. Подвал комната кардагӣ полни таи як ошёна полни подвал аст дӯстон. 110 квадратӣ ҳар як ошёна ба ҳисоб мекунем дӯстон. Обши 330 квадрат подвалаш хати. хоб, ростак як холи калон мешавад дӯстон. лесница ба дуюм ошёна. Аз тарафи дасти чап якум хона. Полаш ламинат. якум ошёна ремонт дорад дӯстон, дуюм ошёна не. Аз тарафи дасти рост як зали калон аст дӯстон.
як триза аз тарафи суявлӣ. ростаки меравем дӯстон. дар якум ошинаду дар хона ва якто кухни, якто санузел аст дӯстон. инҷо кухни аст. ҷои кухни гарнитур мондаган. ростаки меравем. аз ин бар дӯстон як санузели калон мешавад дар инҷо. фоили кафе, термикс, омаш пойдави аст. обаш камбудӣ нест дӯстон. дар дуюм ошона дӯстон айни ҳол дуюм ошона хело ҳамҷазир аст. мақсад гуфтем ки зиндагонӣ намекунам дӯстон. шикатурша кардагиам дӯстон. монтаж свет ҳама гузарондагиам. дар дуюм ошона сари роҳ да дӯстон якум ошона дидем ки санузел буд. дуюм ошонам ҳамихел як санузели калон мешавад ва 4 дар хона, як хона, як хона, 2 дар хона, 3 дар хона. ин болои кухня буд. 4 хона. як балкон. аз парвал аз ин сон дӯстон раҳ дорад. аз тарафи даруни бинорам гуфтем. дар пушти бинорам дӯстон як камтарак плашадка аст. мақсад ҷо ҳаст дӯстон. хуб, хонаро дидем дӯстони азиз. як бор дигар такрор мекунем. дар боло як димаходи калон аст дӯстон. дидест? як димаходи калон аст. як бор дигар такрор мекунем. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, деҳаи чаман, ҷамоати абдулло абдулвосит. 5 километр аз шоҳрои калон дӯстон, заргари пемка то даҳани анамин дарвоза 5 километр роҳ аст. 3.5 сотиқ замин, 6 дар хона, 3 то санузел, 2 то санузел дар даруни бино, 1 то дар берун дӯстон. 330 квадрат обши
се ошона қати подвалаш дӯстон. хона ба кирпичи сурх бардошта шудааст. мактаби 137 масҷид дар назди ин территория ҳаст дӯстон. номерҳо барои тамос 884 25 91 91. як номер дигар ватсап дорад 908 011 71 74. ватсап дар ана ҳамин номер аст. нархи хона дӯстон 700 000 сомон боз муомила дорад. ба курси миллӣ аст дӯстон, муомилаи хубам дорад. занг мезанен нафароне ки аниқ хона харен дӯстон, номерои соҳибмулк занг мезанем, маълумоти пурраро соҳибмулк медиҳад. хоб раҳмати калон барои диққат. нафароне ки бори аввалин дар канали мо, ҳатман обуна шавен, лайк монем дӯстон. дар номерҳои поёнбидаи мо муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. худо нигаҳбонатон то навбори оянда.